мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам хуб аст. Израил тақрибан 1200 километри Ливанро зери назорати худ гирифт. додгоҳи байналмилалӣ хомӯш аст. Боз яборга такрор мекунам, додгоҳи байналмилалӣ ИОН ино ҳамаш картаи дасти США ҳастанд. Ашки модари Ливия ба ном олими дини ислом Сӯҳроб Одилён. биё имрӯз дар бораи фоҳишҳои тайпҳои политикои Израил Америко гап намезанем. Ман дар назар дорам ба ном мухолифи тоҷик ва ба ном муҷоҳидин ё фоҳиша будан ин мемонад. Сӯҳроб Одилёни касиф барои чӣ модаргирак ҳестай? Дар як рӯз Америкаву Израил ҳам шавҳарша ва ҳам духтари ноболиғи 2 солаша ба қатл расонд. Шумо ёра надидесен касифо, но шумои касифо зидди миллати рус гап мезанед. Сӯҳроб Одилён якум, агар Россия 1% коре ки кардесай Израилу Америко имина дар Ғаза чиста геноцид, чиста геноцид дар Ливан, чиста геноцид дар Ироқ, дар Сурия, дар моҳи шарифи Рамазон бо фармони Трамп айбелидом хонаи худои шумо ба ном олимони дини ислом ва ба ном мухолиф ва ба ном муҷоҳидин фармон дод ки мактаби миёнаро бомба партоен дар Эрон. То ҳозир шумо хаб ҳастед, даже ҳамдардӣ накардед, барое ки шумо фоҳишҳои тайпҳои США ҳастед. Агар 1% корои Америкаву Израила Россия мекард, ои чини миллионҳо армия дар границаи Россия буданд ва шумо касифо ба даҳантоне ба як ҷои дигатон дод мезадед. ҳамин хел аст касифи ба ном олими дини ислом Сӯҳроб Одилён. Ва дуюм, қайга модагӣ нест. ва корма анҷом додам имна барои группаи бисёри экстремистҳо. Имрӯз ман гуфтам метавонам экстремистҳо не только запрещено дар ҷумҳурии Тоҷикистон. И дар асоси ки федератсия гурӯҳи бисёри экстремистҳо. Насиб бошад баъди 1 моҳ имина баъди худат Сӯҳроб Одилён ман сафар дорам Эрон ва мехоҳам ки пифта яъне наҳзака дар территорияи Эрони террорист эълон кунам. Ай дисти ман меям. Якҷон ташаккур ҳамватанони азиз. То охира зидди душманони миллату давлату дини ислом хон бароца бурд. Позорво, продажниё, фоҳишҳои тайпҳои Америкаву Израил ба ном мухолифи тоҷик, ба ном муҷоҳидин ва ба ном олимони дини ислом. Садқаи номи ислом кунад шуморо.